Салому алейкум, бинандагони азиз. Имрӯз 3 ноябри соли 2025, шаҳри Тошкент, майдони Дӯстии халқҳо. Ин маркази шаҳри Тошкент. Инҷо метро. Мардум аз метро баромада истодаанд. Ана мошинҳо хело ва хело зиёд. Ҳозир қариб тамоми шаҳрҳо, марказҳо пробкаҳои зиёд мешавад. Ана ин метро ки ҳаст, рафту омад беҳтар. Ана хонаҳои баланд, ошёна. Ана касе ки шаҳри Тошкенти дидагӣ набошад, марҳамат, бинед, тамошо кунед, ҳаловат баред, рафту омад кунед. Зинда бод дӯстии халқҳо.